ассалому алайкум бародаро, ҳама касо созани хубем. Бародаро, ирӯза видеомон дар бораи боти Payer заработок. Дар ин бот мо хеле шикор кесем, ҳозир вивод мекунем ва ишо метаем тарзи виводша. Барои вивод кардан вивода мечехем, нигоҳ кунед худаш автоматия вивод, успешно выполнен, вам отправлен 8 рублей 95 копеек. ҷош дар дари Payer мон медуроем ва месанҷем. Медуроем дари Payer. История 8 рубл 95 копеек аз Payer Job Bot. Бидуроен ҳама каса кор кунен. Ссилкаша дар Telegram мондагием. Бидуроен ссилкаи Telegram дар шапка профилам ҳастай. Ҳама каса кор кунен. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошем бародаро.